салом бинандагони хабартиҷӣ, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Бинандагони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. тақвияти ҳамкории Бонки Миллии Тоҷикистон бо Бонки Кредит Суисси Швейтсария дар мулоқоти Ҷамолиддин Нуралиев бо роҳбарии ҳайати Бонки Кредит Суисси Швейтсария Лахос Фаркас дар душанбе баррасӣ гардидааст. бино ба гузориши манбаъ, Ҷамолиддин Нуралиев ва намояндагони Бонки Кредит Суис масъалаҳои рушди иқтисодию иҷтимоӣ, вазъи қонуни низомии бонкии кишвар, дурнамоии рушди соҳа дар давраи миёнмуҳлат ва дарозмуддат мавриди баррасӣ қарор доданд. инчунин мусоҳибон имконияти ба роҳ мондани ҳамкории дуҷониба дар бахши молиявӣ тавассути амалиёти байни бонкӣ ва барқарор намудани суръатҳисобҳои муросилатҳоро матраҳ намуданд. муовини аввали раиси БМТ Ҷамолиддин Нуралиев диққати меҳмононро ба самтҳои муҳим ва афзалиятнок аз ҷумла низоми бонкӣ ҷалб намуда, таъкид намуд, ки Бонки Миллии Тоҷикистон бо ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ ҳамкории судманд дошта Бонки Кредит Суис метавонад дар ҷумҳурии мо бо имкониятҳои бештару хубтар ва ба манфиати ҳарду ҷониб ба бозори молиявӣ ворид гардида, дар рушди иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳмгузор бошад. дар мулоқот роҳбари ҳайати Кредит Суис Лахос Фаркас омодагии худро ҷиҳати мусоидат барои ба роҳ мондани ҳамкории дуҷонибаи судманд изҳор доштааст. манбаъ афзуда, ки Бонки Кредит Суис яке аз бонкҳои пешрафта ва дорои таҷрибаи ғанӣ дар соҳаи бонкдорӣ, сармоягузорӣ ва молия маҳсуб ёфта, дар 50 давлати ҷаҳон намояндагиҳои худро таъсис додааст, ки фаъолияти муваффақ доранд. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. ба ки мақрӯр шуда бошад, лайк монед ва ба канали мо обуна шавед. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? оё дар Тоҷикистон пул зиёд мешавад ва Швейтсария бонд кушодааст?